Салом алейкум ба ҳама. Видеое ки шумо мебинед, ин видео якум шуда дар Instagram пайдо мешава. Барои ҳамин агар дар Instagram подписаться кардаги набошед, агар баридем Instagram канал, ссылка таги видеода. Ва пеш аз сар кардан камтар дар бораи спонсори видео. Одна жизнь, одна любовь, одна цель, один путь, одна сила, один эксперт. Я татаввуй дорем, киноро мемона хоб мерава. Баъде ки телевизора кишти, мега чӣ бакишти? Ман тамошо доштам. Эй адам, фаромӯш карди телевизора бикишӣ. Ман ҳоли то охир шанидам. Очиқе ту ховӣ ку. Ман дар ҳоли дар корай. Тоба. Бо духовкаро накиштай. И бача ахмақ дора? Адам духовкаро гирон мондӣ. Аҳо, ман овқот гарм кардам. ҳоли хонаро алло сар медодӣ. Просто ҳоли ман дар корай. ҳамин бача шӯхӣ дора? Адам? Беку зангиш занам. То маҳкам накардӣ. Ман ҳоли тамом накардам. Чӣ? Ҳо, ҳоли ман дар корай. ҳолиам дар корай? ҳамин бача мара безор кард. Бо телевизора гирон мондай. Чанд бор шид? Ман дар ҳоли дар корай. Бачо, фақат мегӯ машқ кинен. Не ки машқи қадди кора вараш накунен. Эй, ҳоли чанд қай дига мекунӣ? ҳоли тамом накардам. Майле, баъд мебиём. мебахшен, очрати мо ҳамин рӯз мерасида боша. ман ҳоли тамом накардам. чӣ шуд май бизнес? мебахшен, шумо кай тамом мекунед? мо ҳоли тамом накардем. баъд чӣ шуд? усчана пресиям мешава. девоно. И чӣ ай? Ман ҳоли тамом накардам. Я подход мондагиай. Реаксияи духтаро ва бачаҳо баъди свидания. Зур гузашт. То боздид. девонаи бад гузашт. ба мара гирифти халӣ кард. вай бо зури бад кард. нигоҳ кунед чӣ падарка кард. теку бинӯ мандате сартисти мандате. чо карди бачаҳо? чо карди брат? Чӣ шид? Нашид. Қул. вақте ҷуръатам мегӣ ки любой вақт, не ки вай серьёзно қабул мекуна. раҳмат ки то инҷоро овардӣ брат. Ҳеҷ гап не. Не бешухӣ раҳмат. Любой ва сухан ку. любой вақт? Любой вақт. бешухӣ? рафтем хонаи ман мерем. тарсондӣ, чӣ мекунӣ дар инҷа? ту гуфта будӣ корт ғалта? любой вақт ҳой гӯ. ҳою не ки ҳози не. ту дар любой вақт гуфта буд? Ҳей, чо кард шумора? Чӣ гап шид? ҳозир ман ёрдам метем. мара кӯча задам. Чихе? кӯчаша партов тарафи кӯчаш давидум ки мада дуромад. ҳозир ман ёрдам метем. Хе аҷод, хе. Рафтем больница, хе аҷод. Ҳей, тоқат ки ҳозир мерем. бача, чо кардиси ту? мара корум ғалтид. охир ҷода ҳозир одам мемира. Намефаҳмӣ одам мардестай. ту гуфти любой вақт. раҳмат ки то охирша тамошо кардем бачаҳо. ва дар охир ҳамин мегӯм армияи Тоҷикистон дияд ҳамтари командир дар корай. Блин, достали, хрен пройдешь. Равняйсь! Смирно! О, теперь можно идти.
Now it's that puff puff cash shit, Cheech and Chong grass shit, blunts to the head, cush pillows, no mattress, speedboat traffic, bitches automatic. Cross that line, fuck around and get your ass kicked. We roll shit that burn slow as fucking molasses. Probably won't pass it. Smoking to the last hit, down to the ashes. Mary J, a bad bitch. Andre 3001, another classic. Go ahead, ask them. Bitches about how I be smoking out. Party all night, yeah, it's going down. Quarter rounds, we smoking quarter pound of that good stuff. Oh yeah, we smoking all night. Yeah, puff up past that shit right here. Nigga better than my last batch. Caramel complexion and an ass fat.